18 تا 40 سالаро ба сахна даъват намоед. Истиқбол мегирем дӯстони иzzатманд. Дилшод Каримов аз шаҳри Хуҷанд сазовори ҷойи сеюм. Мунис Борониев аз ноҳияи Рошқала сазовори ҷойи сеюм. муборак бошад. Муродҷон Хоҷаев аз шаҳри Душанбе сазовори ҷойи дуюм. ба ифтихори пирӯзии ин ҷавонони соҳибистеъдод кафкубиҳои шумо дӯстони иzzатманд. Зикрулло Яқубов аз шаҳри Ҳисор сазовори ҷойи дуюм. аз шаҳри Душанбе Муҳаммад Шокирзода сазовори ҷойи якум. ватан дорам. Оҳанги Фарҳод